тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз чорум рӯз мебошад ва имрӯз ҳамроҳ як намуд картошка дар тафнон тайёр мекунем. Хуб, маҳсулот барои мо ба мо лозим аст картошка, каме равған, намак ва тимян лозим аст. Дар аввал картошкаҳоро реза мекунем. ҳаракат мекунем ки картошкаҳоро на он қадар ғафс ё ки на он қадар борик реза мекунем, то ки картошкаҳои мо дар тафтон хом намонанд. акнун каме намак мепошем. Баъд тимянро низ мепошем. боз агар шумо ягон приправаҳое ки ба шумо маъқул аст метавонед илова кунед ва равғанро низ ҳам меандозем. он қадар бисёр не кам. акнун ҳамашро омехта мекунем ва ба листи тафтон ҳамаи картошкаҳоро мерезем. акнун картошкаҳоро ба 200 дараҷа гармӣ дар муддати 15 дақиқа тайёр мекунем. тамошобинони гиромӣ, шумо низ ҳатман дар комментария нависед ки картошкаро дӯст медоред ё ки не ва чӣ намуд картошка тайёр мекунед, яъне чӣ хел картошка тайёр мекунед барои наздикони худ. тамошобинони гиромӣ, картошкаҳои мо ҳам тайёр шуданд. ин намуд хӯрок хеле осон аст ва аҷоибот болаззат мебошад ва фикри ман дар тафтон боз ҳам болаззаттар меояд. боварӣ дорам ки шумо низ барои наздикони худ ин намуд хӯрокро тайёр мекунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои соф, дили соф, сиҳату саломатӣ хоҳонам. хайр, то дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.